Там очень много даже не развернемся. Все, посмотрите. Мы не развернемся. Это ваше. Все можно забрать. Спасибо большое. Салом алейкум баама. Видео бачо камтар дер умад барои ки ман инами микрофонаш доштум наконец-то омадак. Микрофони пештара қади камтар аз учка қин буд. Ана и қати яки аз учку айруи миллион мешава. Баъди тамошо бачо ҳатман да комментария бинависен ку чӣ хела ғузо. Аммо боша сар кардем. Ва спонсори видеои имрӯза ширкати букмекери Якxbet. Ҳама ссилкаҳои даркорӣ дар поёни видео. Чо кардӣ? Чанд фоиз дора? 4% мондагиай. Ай ман 3% мондагиай. Охаи заратмона ки хидмаи. Гапа туғри не ки ай касе камай ҳамон мемона зарат. Чӣ? Ҳамтари қонун. Хай майли. Телефонум мурд. Магарам ай хидмат бонум зарат. Телефони мара мурдак. Бояд ай дига мурдагӣ дорум ман. Айрӯи қонун мурдагӣ ман бисёр дорум. Аҳа, мара бо айпадам штаги айрӯи қонун гӯй агар ман бояд бумон. О, телефони мара зарад шуз мемара. چیز ایروی قانون نه. First things first, I get all the money. وقتی زنت قطعا جو رفتنی نه که دگوناش اومدگی نمیمونه رفتن. من نمیدونم بخرم نخرم. خریدنگی. اوه. Такси жда дураҳадаш бигӣ. دگونام اومده بو مزهش نیست کسالای. خیشید فهمیدم رفتیم که 5 سکون مون. 5 سکون موندک. تاکسی میره وازی. مرا مزهم نیست. من اینا دورو بخور. بیا اصل رفتیم که. رفتیم. اوه چی شد نه چی شد. Мурдак. Иш гап не, ҳоҷ занг бизан скор мебиём мебараша. Мо бошад дир кардистем. Поён да такси нигаҳ дора. Рафтем. Сиёҳи лахча бумон қатима бестам дихта. Касе агар ғаффор боша рӯ афтода нашава. Санам гуфта буд ки дихта беноз намешава ош бепиёз. Чӣ хеле асалча? Ман мехостум қатӣ шинос шавам. Бахшиш ман тара нафаҳмидастам. Ози вақти машқай. Ман мехостум қатӣ тара шинос шавам. Номи ман тара нафаҳмидастам ози вақти машқай. من میخواستم قطعی چیناشم چخیلی دیگه من ترا ندیدستم و نشنیدستم خیلی چخیلی دیگه چی؟ تخمق دوری من شناس نمیشم نمیفهمی گپه چخیلی اصل چه؟ First things first, I بچه‌ها زمانه خینش نگه مغازه نگردین پاکتتون رو قطعتون بگیرین شیری کاکوز گرفتین من دم آقولای آدم یوش میکنم خوب شما دا پاکت در کارای البته گپ نیست گفتی گپا هر پاکت یک سوم است در کار نیست پاکتتون من پاکتی خدمت دارم پاکتت پر شد مگرم پاکت بخری یک سومون میسته غمی مرا نخور من همه چیز رو در خالدینگ میمونم رنگی کی پر شد مرحمت پاکت یک سومون است زیق نشوین من حوزی همجا تیار میکنم اختا جان رحمت حالی نپختای کو درون دا میپزم first things first, I get شما دم هم تری میشه دوش میدوری میگی یا بازی کنم او یادم گرم میشه و یادم خنک You know you got that thing, mommy. The way that you dancing, mommy.
First things first, ҳама амтарията ҷура дора. Ҷурае ки советҳои зур метиҳад. Яташ ман хидм. дакор шеф мара ҳурмат намекуна бля. Шефи ман марам ҳурмат намекуна. Ту бояд хориҷ шавӣ. ишқӣ ман хориҷ мешавам. Тамом халос шуд май кор. тира май кор рафтӣ ба? Не, ман ҳеҷ вақт кор намекардам. Салом асал. салом бачаҳо дар баъди ҷон задагӣ намедонам чӣ кор кунам. Арӯси марам амхалӣ буд. Ту бояд ҷудо шавӣ. рост гуфтӣ. тамомо ҷудо мешем. тира май арӯсу ҷудо шудӣ? Не, ман ҳеҷ вақт кор намекардам. ман якҷо пул мегирам ака. марам. Ман ба ҷои шумо ҳама пулоро дар як проект қабул мекардам. раҳмати калон барои инвеститсия, аммо проект банкрот шуд. Ва ҳама пулои шумо сӯхтанд. ҳама пулои шумо буданд? Не, пулои ҷуром буд. Ман ҳеҷ вақт кор намекардам. раҳмат ки бачаҳо ту ҳамҷаро тамошо карден. лайк подпискаву колокольчика чиқида бимонен ва мо давом метиҳем. намедонем ки озвучка кардаи ҳамин видеоро респект ҳамон бачада ячи хандондак. фикр мекунем шуморо ҳам бояд тамошош кунед. ва дар охир афсонаи шанкар. Короче, быдай набдай, Шанкари ганг быдай. Шанкара қати Мугамбо гапошон мегреза. Мугамбо мега ки сағрапу таднаки. Шанкари ганг разбор мекна мега ма горира наметим шмода. Мугамбо номарди мекна Шанкари ганг ама каса мезанан лайв ҷарида телаш мекна. Короче, баъд Шанкара хисри ҷими миёва резка мегира хунаш мебара. ҳар навод гаври қатта ва баъд чӣ мекуна Шанкар сӯз мешава. баъд яки ганги Шанкар гап дамедура хид ба хид татапата мега гап мезана. баъд Шанкар резка мегарда сини мардак мега шумо киин? мега ман хисри ҷимиам. баъд Шанкар мега акаи ҷими ки ҷуда? мега ки ҷими Россия рафтага коркуни хелашдай сумури кагнеста. Короче, Шанкар мебина ки по моша маҷӯ шикастаги Мугамбо маибишка ҷӯш мехиза беақлира мегира медава. баъд хисри ҷим мега ки бачакиҷо мера маҷуд маибай мега ака ман мерам. мега хайр рафти ҳамун ҷимиро яки диди бугу ки намияв хайр Россия дига сағироша нигоҳ куна сағирош дар гардани ман. Шанкар мега ки гап неста ака. медава Шанкар сахт давидеста. короче намид пошм уста сӯз мешава. короче рада як кас манш мекуна мега салом алейкум ака Шанкараш хелти мега ва я савол ту мумкина мега ва хел случайно ошқи чори нести? Шанкар мегарда мега чори наҳи гори. короче Шанкар баъд хамир Мугамбора миёва футболш мекуна. баъд гори короче хид ба хид да фикр мезана мега Шанкари ман зинда Шанкари ман зинда. мега нохуя киҷо медони ту зинда Шанкари ту? мега ки май буш мефаҳмам Шанкар ман. бо Шанкари ту чӣ хеле бу мекуна? бӯи ҳафхар мекуна. баъд Шанкар резка дилиш питр да мезана. горира кофтанӣ мерава миёва горира резка реп мехона. ман наркомани туям. баъд гори мегарда мега ки и дар даҳанат сиҳабо ту акай наркоман шуда. ту наркоман боши акай ман муфаттиши наркоконтроле. пирхари сия ту дина рӯза ҳасити киҷои да ҳасити мехонди тутук зада бо имрӯз ба мара реп мехони. Шанкар гӯшоша мекаша мега гориҷон ман дига реп намехонам. баъд короче охир да Шанкар горира мегира. гори ягала ҷуги таваллуд мекуна. онаша о бараз наштами ҷугиҳои бозор ҳамаш сағирои Шанкаре. бошен саломат мардуми тоҷик. Can you make a dip, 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 make a dip. Here, baby, take a sip, take a sip, take a sip, take a sip. Lick a lip, yeah, baby, I just wanna see you dip.